пеш аз ҷавоб додан ба ин савол мехостам оиди як нуқтаи муҳим қайд кунам. баъд аз ворид кардани маҳдудиятҳо ҳангоми гузарондани амалиётҳои пардохтӣ бо истифода аз кортҳои визаи алиф, ҳуқуқи озодона истифода бурдани маблағҳо ки дар суратҳисобҳои кортии мизоҷони муҳтарами мо қарор доранд комилан маҳдуд намегардад. аз рӯи омори мо танҳо ба ҳисоби миёна танҳо як амалиёт аз 1000 амалиёти пардохтӣ гузаронида нашуд. яъне дар 99.9% ҳолатҳо амалиётҳои пардохтӣ тариқи кортҳои визаи алиф бе ягон маҳдудият гузаронида шуданд. акнун бармегардам ба худи савол. ҷиҳати ҳуқуқии масъала. алиф кортҳои бонкии визаи худро дар асоси шартҳои умумии барориш ки қисми ҷудонашавандаи шартномаи дахлдори бо мизоҷон басташаванда мебошанд пешкаши мизоҷони худ менамояд. шартҳои умумии барориш дар сомонаи дахлдори алиф ҷойгир карда шуданд ва дастраси умуманд. ҳар шахс метавонад бо онҳо ба осонӣ шинос шавад. мутаассифона айни замон ин шартҳои умумии барориш танҳо бо забони русӣ дастраси мардум ҳастанд ва мо айни замон болои матни тоҷикии он кор карда истодаем. дар асоси зербанди 25 банди 7.3 ин шартҳои умумӣ алиф ҳуқуқ дорад ки вобаста ба истифодабарии кортҳои виза баъзе маҳдудиятҳо ҷорӣ намояд. вале бо ворид намудани ин маҳдудиятҳо алиф ягон меъёри қонунгузории амалкунандаи ҷумҳурии тоҷикистонро поймол намекунад. зиёда аз ин бояд қайд намуд ки алиф аллакай раванди табдилшавии пурраро ба бонки исломӣ оғоз намудааст ва ворид намудани чунин тағйиротҳо ва маҳдудиятҳо худ як қисми ҳамин раванди табдилшавӣ мебошад.